салом алейкум ҳамҷиёрони азиз. имрӯз рӯзи наврӯз. ҳамаи шуморо бо рӯзи наврӯз, рӯзи баҳор табрик ва муборакбод гуфта ба шумо умри дароз ва хонаводӣ орзу мекунам. ҳамҷиёрони азиз, ман ба шумо нишон дода будам ки ҳамин анорро хунук зад ва ҳозир ман набуридам аз ягон ҷош, тоқат карда истодем ки аз куҷош барг мекунад. ин да барг кардан дуромад. аз қисми бологиашам барг карсудааст. мумкин эҳтимолият аст ки гул кунад, не ки намедонам. худо медонад гулашро, не ки аз қисми боло барг кард. ана ҳозир ман нишон диҳам дар шумо наздик оварда. дидед? ана барг карсудааст. худо хоҳад мо ин анорро аз қисми поён намебурему, ҳамон шохҳоҳои хушкшударо мебурем. тамом ино бинед ки инҷо барг карда истодааст. мана барои чӣ инро сахт хунук назад? барои он ки фикр мекунам дар қабади девор ҷойгир аст. аз танаи девор гармӣ омад, аз як тараф шамол паноҳ шуд, аз ин тараф девор. ҳамин аз шамоли хунук девор ҳаминро нигаҳ дошт. сабабаш ҳамин. агар дар дашт мешуд, ин то кундаро хушк мешуд. ҳамҷиёрони азиз, ана ин аст наворҳои натиҷаи задани сармо. анорро мана бинед чӣ хел барг карда истодааст. ин худо хоҳад ин соли оянда мебандад, имсол набандад. агар дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед.